Тоҷикистон, ту Тоҷикистон, мо тоҷик. Хуш омадед, биёед, хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед, биёед, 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 хайна, биё, хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед, биёед, биёед, биёед. Ассалому алайкум, Тоҷикистони азиз! Мана мо, тоҷикои бурунмарзӣ, ки дар кишвари Россия, дар вилояти Самара муқимӣ шудаем, имрӯз бо муваффақият бародарони варзишгарони тоҷика дар ин ҷо истиқбол гирифтем ва барои онҳо дар ин мусобиқаи дар пеш истода тамоми бурдбориҳо, муваффақиятҳоро орзу дорем. Худои таоло ба ҳамаи ин ҷавоное, ки омаданд бо умеди ғалаба кардан, Худои таоло ба ҳамаи ино як иқбол ва як ғалабара насибу рӯзӣ гардонад. Ҳамроҳи бародаро омадагӣ роҳбари гурӯҳ, бародармон Ҳоҷи Раҷаб, агар хоҳиш ягон сухан гуфтан дошта бошанд. Бо як бори дига аз номи мардуми Самара ҳамаи бародаро хуш омадем, нури дида, тоҷисар. Худои таоло ба ҳамаи шумо ғалабаро насиб гардонад. Ман ва гурӯҳи командаи клуби мо миннатдории худро барои акаи Ҳоҷи Таваккал ва мардуми Самара миннатдории худро баён мекунем, ки моро хушрӯ пешвоз гирифтанд, ва Худо хоҳад, ба боварӣ калон сазовор мешем ва парчами худмонро, байрақи Тоҷикистонро мебардорем. Ҳикам ҳақиқат, ҳарчи Худой дар.